ассалому алайкум бародарои азиз, созаи хубен, саломатитон хубай? Бародарои ҷон, ай ҳаматон илтимос хоҳиш метавонам лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Ҳатман колокольчик каналро ҷараён кунед. бачаҳо, чай ҷон, имрӯз 14 май соат 10:36 ба вақти Москва ва 12:36 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, курси имрӯза 1000 рубл чиқаде ки шумо мебинед 192 сомонӣ ва доллар бошад 15,44 евро 14,83. ва бародарои ҷон, гуфта намонад ин конверт аст бародарои азиз, конверт плюс ва ҳозир курси ҳамаи банкҳои тоҷикистони мо бошад. бонки миллии тоҷикистон 1000 рубл 166 сомон, бонки эстиқоқати 1000 рубл 167 сомон, алифбонк 1000 рубл 167 сомон, спитамин бонк 1000 рубл 167 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 163 сомон, ҳумо 1000 рубл 160 сомон, ҳиҷбонк 1000 рубл 167 сомон, бонки байналмилалии тоҷикистон 1000 рубл 162 сомон, душанбе сити 1000 рубл 166 сомон. бародарои азиз, лайк, подписатсияро фаромӯш намекунед. илтимос дастгирӣ кунед.